ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам баличкои канали Саудо ТВ мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Ирӯз 14 январи соли 2025 Саудо ТВ борз навор кард баҳри шумо беҳтарин навор, беҳтарин хонаҳои Душанбе. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунед. навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда бовар кунед хонаҳо фақат аз дохили Душанбе. ай Душанбе хонахар бошӣ, агар хоҳӣ ки нархи навои хонаҳои Душанбера бидонӣ, ина навора то охир тамошо кун. Саудо ТВ нақл мекунад. аз ноҳияи Сино, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз ноҳияи Шоҳмансур, хулас аз 4 ноҳияи Душанбе хона навор кардам. то охир тамошо кунед. якта заминам рӯйӣ кардагай эълонтон мекунем. дар тирезаҳо рӯй кардан, хулас заборҳои еврозабор рӯй кардан тамошо кунед. наворда лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. ман навора сар мекунам. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Якай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем буртона. дӯстони азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ба шумо ширкати Якай Бахара тавсия метем ки зиёда аз 10 сол меша оиди ҳамин система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ пашти ҳаррӯза ресторан ва дитило забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русия ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ занг занед, скринкатҳо мекунанд. дӯстони азиз, нашод масъала одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шуморо мегзоранд, аз ҷои зист миёна мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. маромад занг занед. агар хоҳем ки скидка карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ сеҳуҷрага масоҳати 2 сотих замин дорад. дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ана ҳамин хона 3 ҳуҷра кардагӣ 2 сотих ҳавлии нарманӣ савдо мешавад. срочна 4 тут территория ноҳияи Сино 2 шаҳри Душанбе, 3 хона 2 сотих замин, 1 этажа. ана ҳамин ҳолат мефурӯшаш срочна сум дар кор бо нархи 350,000 сомонӣ. аз ноҳияи Сино 2 350,000 да ҳамин 2 сотихаи 3 ҳуҷрагара харидорӣ карда метонен. дӯстон, далши навороро тамошо кардан бигирен. ҳамин наворои мо баҳри шумо ҳай. як рӯз хонаҳои Душанбе навор карда мешавад, як рӯз обши аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон навор карда мешавад. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷрага масоҳати 3 сотих. ана ин хона аз хонаи якумда арзонтаракай, не ки сотихаш калоная, як хона зиёдтаракай. 4 ҳуҷра 3 сотих замин масоҳат падабои таппа тайёр дар шаҳри Душанбе дар 9 километр қарор дорад. бисёри мардум менависанд, ҳатто зангмон мезананд ки аз тарафҳои жилмасивай, тарафҳои ҳафтумай, тарафҳои 9 километрай ягон хонаи арзон боша навор кунен. ина марамад тамошо кунен. ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳаст. хона дар болои 9 километр 6 сотихаҳо дай мега, ҳавли худаш 3 сотихай, баъди канечкаи 37 аз роҳи калон то хонара 6 километр. хоб хона да медроен зиндагӣ карда метонен. пашти тайёр бигем, хато намекунем. беҳуда занг назанен. 340,000 сомонӣ нархи хонаи ирӯзамон. ина марамад каси успеҳ кард оша шава. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. ана хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 12 сотих замин масоҳат дорад. 3 ҳуҷра кардагай срочна савдо карда мешавад.
анаи хона ҳам дар дохили Душанбе дар ноҳияи Рудакиш дар деҳаи Бурма 14 қарор дорад. ҳавли фурӯши 12 сутиха. хоб участка мега обши 3 дар хона дорад. ошхона ва ҳуҷҷатхона бания дора. хоб боз 10 ба 10 битон рехтагӣ барои далши хонаҳои дигар таппа тайёракай. худаш 12 сутихай бениҳоят калонай. 3 ҳуҷрага нархшам уқа нархи бад нест. И хеле сутихи калонда фикр мекунем ки созай нархаш 450,000 сомонӣ мега муомилаи созам карда мешава. худотон бо дӯстон занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. ба хотири меҳнатҳои Сауду ТВ ҳамин лайкҳоро фаромӯш накунен. дар канал подписатсия кунен. подписатсия агар хонахар бошен. мегзарем ба чорумин еврозаборҳои фурӯшӣ. еврозаборҳо ҳастае ки 120 намуд зиёдан. ҳатто еврозабор адресошон шаҳри Бохтардам доранд точка, ноҳияи Вахштам доранд точка, Гулистондам доранд, Ҷиликулдам точка доранд. хулас 4 та сех доранд дар 4 ҷо. падзаказ тайёр мекунанд. хоб ду ватсапшон мондем, занг мезанен. фақат падзаказ дастсафка 10-15 километр дур боша, аз 15 километр баъдан маслиҳат қати дастсафка мекунанд мега. хоб доранд ду ба ду стандартни ҳастанд. дар ҷош агар аму територияшда мақсад агар боша 350 сум. хоб агар бурда часпондан дар кор боша агар 450 сум мешава. 10-15 километр дур боша мақсад боз дастсафка сумакӣ мешава. агар ами 15 километр наздик боша и хеле дастсафкашон бепул арзонак мақсад ройгон мешава. занг занен. нархҳо ҳархела 280 сума ҳам ҳастай 1.5 ба 1.5. хоб боз 2.5 ҳастай 550 сум. хоб агар хитон барениш мега 450 сум мешава. адресора гуфтем 4 та точка доранд. хоб занг бизанен. вақте ки заказ карден тайёр мекунанд. дар 10 рӯз тайёр карда бурда часпонда либои маркаш ҳастай дӯстон. медонен либои маркаш фикр мекунем ки ҳамин эълони чотка ғалтид эълони манфиати шумо дӯстон. еврозаборо 280 сум боло то 550 сомонӣ. занг занен. мақсад ҳамаи намуди маркаҳош ҳастай, сифатҳои дараҷаи олӣ ҳам ҳастай. акада занг занен бигӯен ки номероро аз ютуб канали Сауду ТВ гирифтам. яка худаш мефаҳмад дӯстон. марамат занг зада заказ куненда заборотуна еврозабор кунен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 3 сотих замин. ана ҳамин як сурат қати қабулш кардем. далши адресоша гӯш кунем бачаҳои азиз. шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ. рақамоша мондем. ин хона канализатсия дора дӯстон. канализатсия дора. ҳама шароитора дора. срочно фурӯхта мешавад. беҳтарин ҳолатда қарор дорад. хадидесен ана ҳамин хона қисмати дарунуш дар видео нест. мақсад дар мо ҳам нестай. рақамои ахириш 4106 да занг мезанен. боз маълумоти пураша мегирен дӯстон. нархша мега ки 420,000 сомонӣ мегем. боз савдои созам мекуне мега соҳиби хона дӯстон. мегзарем ба шашумин замини фурӯшӣ. замин хостен ина замин. замини фурӯшӣ ҳастае ки 4 сотих замин дорад. наздикиш мактаб, масҷид, садик наздикиштай. обу свет дора. документҳо 100%. хоб касе ки мехара маслиҳат ҳам карда мешавад. 4 сотих замин анаи замине ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад дӯстон. иш дар дохили Душанбе нестай. хоб Нӯмон Розиқ кӯчаи Наврӯз 2 да қарор дорад. нархшам нархи бад нестай. 40,000 сомонӣ мега. хоб 4 сотих замин 1 сотих 10,000 ғалтид. хулас чихел мебинен саседо мардими маҳалла ҳама зиндагӣ дора. чихеле ки қайд кард соҳибхона соҳиби замин. мактабу масҷиду садик ино наздикан. об светам дора ҳамсояҳо. документҳо ҳам 100% кардагай.
фақат харидори серьёз набоша. агар ина омада харидорӣ кунада фундаментоша рехта хонара бардорада зиндагира сар бикунад. фикр мекунам ки ҳамин хонаҳои қимат харидан, ҳамин заминҳои арзона бихаренда бардорен хонаҳотона зиндагира сар кунед бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳафтумин дару тирезаҳои фурӯшӣ БУ. мақсад фурӯши дару тирезаҳо тамоми чизи чора барои зиндагӣ, ашёҳои рӯзгор барои хонаҳо. адресҳо шаҳри Душанбе, территорияи донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон. о ҳастай ку як блогерай кияй, як туркай ку. хулас ҳамаи территорияи донишгоҳи омӯзгорида қарор дорад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ ҳар шумондагиай ина занг бизанен. нархошон бо маслиҳат либои намудша дора, кондисионерай, халеденикай, мошинаи ҷомашӯяй, телевизорай, чизе ки дар кор боша. агар ина марамат занг бизанен, масъя кунен. территорияи ресторани буракай ку дӯстон, ана ҳаму территорияда ҳами асбобу мақсад чизу чораҳои хонаҳо ҳамаи чира дорам бачо. медонен чизе ки дар корай дар WhatsApp, дар номерои дасти занг зарен кортон мекунам. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага масоҳати 1 сотиқ замин. анаи хона ай ҳамаи хонаҳо да арзон ай дӯстон. медонен навора тамошо куненда адресора гӯш кунен. ҳар як хонара адресоша номерои соҳибмулка дар ахираш мемонам. мақсад ай ҳамуҷа бигирен, мада занг назанен. дуҳуҷра 1 сотиқ, шаҳри Душанбе, территория мошинбозор. дар бари мошинбозор мега якм кӯча. дудархона 1 сотиқ, кухни, ҳамом дар дарунаш. ҳуҷҷато мақсад ҳастай гирди заминаш маҳкам, дарвоза дора, 1 сотиқ замин дора, об свет ҳастай, ҳуҷҷато 100% ҳай. аз роҳи калон 2 минута раҳ пиёда ҳай. харидори серьёз набоши занг биза, боз маслиҳатам карда мешавад. ина марамат дӯстон 285,000 сомонӣ. фикр мекунем ки гарени арзон ғалтид успет карда бигирен. назар ба нархҳои дига мегумда мақсад. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар аввалин этаж 43 метри квадратӣ шаҳри Душанбе 103 микрорайонда қарор дорад. 43 квадрат як хонагаи капа калонай 103 Душанбеда қарор дорад. хоб дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумида қарор дорад. бо тамоми чизи чораш савдо карда мешавад. срочна сум дар корай мефурӯшемша. хоб нархаш 450,000 сомонӣ. якм этажда. шумо дар лифтам дар кор нестай. мақсад удобни ҷои соз беҳтарин места баъд ремонтон фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ срочна савдо карда мешавад. хоб дӯстон чизе ки роӣ кардан ҳамаша мондем. навора то охир тамошо карда бошен, дар комент нависен ки то охир тамошо кардам. лайкора монен, чандим лайка заден, ҳамаша пабратки нависен. хоб баъдан подписатся кунем бачаҳо, подписатся. Саудо ТВ хонаҳои Душанбера бисёр навор мекунад. хулас падешкара фурӯмӯш накунед. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар корай дар комментариё менависен. фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатся кунен, зиндаву сарбаланд бошед.